дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки мисли нашрҳои дигар ҷолиб ва диданӣ хоҳад буд. имрӯз дастаи фарзин дар рақобат хоҳад буд бо муаллифони саволҳо, бо бинандаҳои мо ва умедворам ки ба ҳамаи саволҳо ё шояд ба аксарияти саволҳо ҷавоб дода метавонанд. тартиб дар бозии мо иваз нашуда ва қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. шумо ин қоидаро фаромӯш накунед ва қоидаҳои дигарро фикр мекунам шумо ҳам медонед, бинандаҳои азиз низ ҳамчунин ва дар ҷараёни барнома мо боз шояд онҳоро такрор мекунем. имрӯз дар ҳайати тими фарзин ширкат дорад авазшоҳ ҳабибуллозода, алишер одиназода, фирдавси алӣ, хайём раҷабзода ва капитани команда Табрез Мирахмедов. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам бачаҳо ва агар шумо омода ҳастед мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. марҳамат, рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт роҳбарияти метрополитени Мексика ба хулосае омад ки барои як андоза фарҳангӣ кардани мардум, яъне наздик кардани мардум ба фарҳанг дар фосилаи сафарашон ҳамон чиро ба мусофирон бидиҳад. вале баъдтар маълум мешавад ки аксарияти мусофирон ҳангоми фаромадан он чизро гирифта ба хонаашон мебурданд. яъне роҳбарияти метрополитен ба хулосае омад ки ба хотире ки мардум вақти сафар зиқ нашаванд ва як андоза яъне фарҳангӣ бошанд, ба қавле ба хулосае омад ки он чизро дар вагонҳо гузорад ва мардум онро бигиранд, истифода баранд. вале баъдтар маълум мешавад ки мардум баъзеҳо, аксарият дурусттараш, вақти фаромадан он чизҳоро ҳамроҳи худ мегирифтанд. гап дар бораи чӣ меравад? марҳамат, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. ممکن گازیتا باشه گازیتا مجله و مقاله هم میمونن در وقتی مثلا استفاده میکنن اونجا کتاب ممکن بسیارتر باز چه استفاده میکنن در وقتی همو مثلا مسافرت و یا جباجی رفتن برای بلند هم کردن فرهنگ و برای مثلا وقتی خود رو در اون وقت ثمرناک استفاده بودن. معلوم گازیتا نمیگیرن میره گازیتا با مجله روزنامه خیلی فکر می‌کنم فرهنگی در مجله نداره کتاب برای برای چی باید که همون جاهای معین شده در اونو مقصد جایگیر کردن میشه. گوشه کتاب‌ها، گوشه مجله شما با این مثال دویدن میتونه مثلا فرهنگی مثال نمی‌نه. فکر می‌کنم مجله اگر برای استراحت کردنشون یا که دم اتوبوس که مشروط کردن سوستر نیست. کتاب هم کتاب فرهنگی مجله چی فکر داره؟ 1 دقیقه وقتی شما سپاری شد. مرحمت سرداری دسته کی به سوال جواب میدهد؟ با این سوال من خودم جواب میدهم. خب مرحمت. بسیارتر اگر ما در فیلم ها نظر کنیم هنگام مسافرت از یک جا به جای دیگر بسیار از مسافران یعنی بسیار وقت خود را با خواندن کتاب یعنی با فکر ما یعنی با خواندن کتاب و اثرهای علمی علمانی که در همون جا یعنی در جایهای مخصوصی که در همون جا یعنی جایگیر کرده شده بود آنها برای هم مقصد از یک جا به جای دیگر رفتن وقت مثال
тӯлонӣ аст барои тез гузаштани вақт ва баланд кардани аз ҷумла баланд кардани фарҳанги хеш бисёртар ҳамин китобро истифода мебурданд. пас чаро дар воситаҳои нақлиёти мо кам мебинем ки мардум китоб мехонанд? албатта имрӯз ки бисёртар шаҳрвандо ба илму техника ва интернет рӯ оварданд, бисёртар аз шабакаҳои иҷтимоӣ, аз телефонҳои мобилии худ истифода мебаранд, аз китоб хеле мақсад чӣ шуданд, дур шуданд. хуб ҳарчанд ки масалан дар воситаи нақлиёт баъзе гурӯҳи табибон тавсия намедиҳанд ки китоб бихонем. махсусан вақте ки воситаи нақлиёте ки барои мисол автобус, троллейбус ки ҳаракати зиёд, лапиши зиёд, ҷунбиши зиёд дорад, баъзе духтурон тавсия намедиҳанд. аммо ҷавоби он ки дар ин метрополитен хуб мексикоӣ пешниҳод карда буданд китобро, ин ҷавоби комилан дуруст аст. метавонам метрополитени мексикоӣ ба хулоса омад ки ба мардум китоб тақсим кунад вақти сафар ва баъд мебинанд ки мардум вақте ки аз вагонҳо поин мешаванд китобро мегиранд мебаранд ҳамроҳшон. хуб албатта баъзеҳо мегӯянд ки о қадар гуноҳи сахт нест вақте ки китобро мегиранд мебаранд бепурсиш ё медузданд, вале ба ҳар сурат фикр мекунам ки ин кори хуб нест вақте ки шумо чизеро беиҷозат напурсида мебаред. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар чин одатан гӯшт ва сабзавотро ки дар хӯрок истифода мебаранд хеле майда реза мекунанд. мо ҳам ҳамин гуна баъзе шӯрбову баъзе ғизоҳое дорем ки дар он гӯшту дигар сабзавоте ки истифода мешавад бисёр майда реза мешавад ва номш ҳам ҳамин гуна як чизе монанд ба реза шӯрбо аст. не? хуб аммо дар гузашта дар чин ҳамин гуна майдареза кардани гӯшт ва сабзавотро ба дигар хотир анҷом медоданд, ба хотири сарфаи дигар чиз. сарфаи чӣ? агар савол фаҳмо аст марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед. дар ҷаста гӯштаи майда реза мекунанд ки эконом шавад. ба кадом мақсад агар майда реза мекунанд бо мақсаде ки мақсад ягон ҳамон чиз ғизои чизе аст майда бошад нақстар мепазад якум. бале сарфа мега сарфаи буҷаи оила бошад шояд мисол. сарфаи буҷаи оила гуфтед чия? не охи ту я фикри хела камтар пасвора нагу фикр падават фикр кунам ина бинем сабзавот ба гӯшти майда истифода мекунанд, аммо дар гузашта бисёртар истифодаи бисёр чизо кам кардагиам мегӯяд. эконом шавад чӣ? авқот як чиз. авқот як мисол руғон ки мисол ба гӯшти кам аст. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол ай дастаи мо авазшо ҳабибуллозода ҷавоб медиҳад. марҳамат. муҳтарам ровӣ якчанд вариант аст. аввал номбар кунем. як вариант ки мисол табрез дастгирӣ кард ин ҳезум аст. ҳезумай вариант дигаре ки мисол ҳаст. вариант агар мумкин бошад вариантша пешниҳод кунам муҳтарам ровӣ. марҳамат. ба фикри дастаи мо ин равған аст ҷаноби ровӣ. равған аст. бале чунки дар ҳангоме ки гӯшта қима мекунед равғани камтар сарфа мешавад. шумо кадом ҷавобро пешниҳод мекунед? ба фикри дастаи мо ҳамин ҳезум аст, барое ки барои сарфа кардани ҳезум мисол барои кам истифода бурдан
чаро вақте ки масалан шумо гӯшт ва сабзавота майда реза мекунед ҳезум кам истифода мешавад? чаро? барое ки тез мепазад, хушрӯ мепазад, тезтар мепазад. майда оҳиста оҳиста. ва ин корро дар чин дар гузашта ба ҳамин хотир мекарданд ки ҳезумро сарфа кунанд. ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт дар русия як медал буд ки фикр мекунам бузургтарин медал дар ҳамаи давру замонҳо буд ва ин аз чугун буд воқеан ва ҳудуди 17-18 фунт вазн дошт ва як медали бисёр вазнин буд. ин шояд як 7-8 килограмм вазн дошт. шумо гӯед ки чӣ медал буд ин ва ба кӣ медоданд онро? савол фаҳмо аст. як вақт дар русия як ҳамин гуна медали чугуниам будааст ки 7 ё 8 кило вазн дошта ва ба як гурӯҳи мардум ҳамон медала медоданд. ва ин медала гирифтан он вақт албатта боиси ифтихор набуд. шумо гӯед ки киҳо буданд ҳамон гурӯҳи мардум ки медала барошон медоданд ва чӣ медал буданд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. боиси ифтихор набуд. номи медал чӣ буд? мисоли аз он ҷиноят кунем ба амалҳои зидди ҷамъиятӣ ва унҷо ҷинояткор дига масъалае ки барои ҳозир мумкин ягон шахсое ки ягон рафтори нодуруст доранд дар ҷамъият. ҷиноят нест, рафтори нодуруст доранд, ягон амали номаълум. кирдорҳои зидди ҷамъиятӣ. мумкин бошад ки ягон шахсое ки даст ба ягон амалҳои зидди охӯриданд ҳамо ки дар ҷои ҷамъиятӣ маводои спиртӣ шахсони истеъмолкунандаи маводои спиртӣ. маводои спиртӣ истеъмол мекунанд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо ба ин савол алишер одиназода ҷавоб медиҳад. марҳамат алишер. муҳтарам ровӣ, ба фикри дастаи мо ин ҳамон медал буд ки дар он вақтҳо гирифтанаш боиси ифтихорам набуд. шояд ин он шахсое бошанд ки яъне рафторҳои зидди ҷамъиятӣ доштанд. ин чӣ рафторҳои бисёр умумӣ шуд? рафторҳои зидди яъне ҷамъият он шахсое ки ё ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ тамоку мекашиданд ё ки ба даст ба чи пайваста нӯшокиҳои спиртиро истеъмол мекарданд. майзадаҳо гуфта. майзадаҳо яъне ки ба гарданашон овезон кардани 7-8 килограмм гӯё ки ҳамин тавр онро ҷазо медоданд. бале бале. ба гардани як нафар бигзор майзада ҳам бошад овезон кардани 7-8 килограмм вазни чугун, масалан як медали чугунӣ, ин як андоза табъиз ё таҳқир кардани инсон нест? бале, таҳқир кардани инсон аст, аммо дар ҳамон вақтҳо бо ҳамин намуди ҷазо онҳоро маҳкум мекарданд ва онҳоро бо ҳамин намудҳои ҷазо, яъне онҳоро яъне мақсади ин ҷазо ба назари шумо таҳқири инсонҳо не, балки ислоҳ шудани онҳо. як воситаи барои ислоҳ шудани. агар мо гирем дар тамоми санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, аз ҷумла дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар моддаи 46 он ҷазо яъне пешбинӣ карда шудааст, мақсади ҷазо ин ислоҳ шудани маҳкум шуда. аҳоло барои майзадаҳо санадҳои ҳуқуқии мо чӣ ҷазоро пешниҳод мекунад? тасаввур кунед ки дар хонааш бисёр тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунад, ҳамсараш занг мезанад ба шумо, ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ, ва чӣ ҷазо мегирад ҳамон нафар? ҳамон меъёрҳои кодекс ҷиноятӣ аст муҳтарам ровӣ.
дар моддаи 61 ҳамчун ҳолати вазнинкунанда ҳамин чӣ ба назар гирифта шудааст? истеъмоли маводҳои спиртӣ, яъне дар ҳолати мастӣ. ҳамин хел ҳолати вазнинкунанда моддаи 61 ва вақте тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунад, додувой мекунад, чикор мекунанд? бале оромии ҷомеаро халалдор намуданд дар кодекси ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ дар моддаи 460 он, яъне боз пешбинӣ шудааст майдавошӣ дар ҷои ҷамъиятӣ таҳқир кардан як шахсро ё баланд. чӣ ҷазо пешбинӣ кардааст санадҳои ҳуқуқӣ ба назар? санадҳои ҳуқуқӣ якум яъне ҷавобгарии маъмурӣ пешбинӣ мекунад ҳангоми агар Таркиби он ҷиноят. ба аломатҳои таркиби ҷиноят оварда расонад, ягон амалҳои дигар ба вуҷуд ояд, масалан лату кӯб ба вуҷуд ояд ё оромии ҷамъият дағалона вайрон шавад, дар ин вақт яъне авбошӣ дар моддаи 230 кодекси ҷиноятӣ яъне авбошӣ ба амал меояд. хуб, хулоса бинандаи азиз, бо истифода аз имкони иштироки тими фарзин ки аксаран ҳуқуқшиносо буданд, мо ина якчанд маслиҳати ройгони ҳуқуқӣ ҳам гирифтем фикрам ва ҷавобе киро пешниҳод кардан ва он медале ки гуфтем бисёр вазнин буда ҳамчун ҷазо ба гардани майзадаҳо меомехтанд. ҷавоб дуруст аст. хуб, акнун аз нигоҳи ҳуқуқӣ мо баъзе чизҳои дигар ҳам инҷо гуфтем ва ташаккур мегӯям бачаҳо. ростӣ барои ман бисёр хушоянд аст вақте ки мутахассиси ҳар соҳаи худашро бисёр хуб медонад ва вақте ки шумо моддаҳораву бандҳоро масалан баён мекунед, ин бисёр ҷолиб аст. аз ёд кардани онҳо ва доштани маълумот дар соҳаи худ ин бисёр муҳим аст. саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин як латифа аст ки дар шакли савол мо онро баротон пешниҳод мекунем ва суҳбати ду нафар аст. яке аз дигара мепурсад ки хуб ба чӣ коро машғулӣ? нафари дигар мегӯяд ки метавонӣ табрик кунӣ, ман дасти рости сардор шудам. хуб ва рафиқи дигараш мепурсад ки пас чаро хеле зиқ ҳастӣ, озурда ҳастӣ, хурсанд нестӣ дасти рости сардор ки шуда бошӣ? ва рафиқаш як ҷавоби аҷоиб медиҳад. чӣ ҷавоб медиҳад? ине ки як латифа аст, ду нафар суҳбат доранд. нафари аввалӣ мегӯяд муборак бошад. хуб хулоса мегӯяд ман дасти рости сардор шудӣ. хуб ва ин нафар ки оқадар хурсанд набуд боиси ҳайронии рафиқаш мешавад ва мегӯяд ки барои чӣ хурсанд нестӣ? яъне ту дасти рости сардори аллакай вале хурсанд нестӣ? ва ӯ як ҷавоби аҷоиб медиҳад. чӣ ҷавоби аҷоиб медиҳад? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. хироб мехӯрам. мақсад кам дасти ростам фақат хироб мехӯрам. ту бугӯ на ман саволоти надодам. чӣ бугӯ? дасти рост сардорш чикор мекунад? кадом амалҳои چی بگین مثلا در همین طرز هم که سوال دست راست برداشت چی گفت یا جوری کی را سوال میکنه؟ فتش تک میشه خنده آمد باشه کی گیرم میگه کی زیقی؟ کی هم آمرش یه مثال مطرح میگم که دست راست معلم کلام سیمبولا شد چی آمد؟ با کدوم مقصد میگه؟ با این مقصدی مقصد همون چی؟ یعنی جواب تک مثال خنده آمد تو هم فکر کشید با کدوم مقصد؟ دست راست ما هم گفت بتونه شاید حالتوی کرپسیونده در نظر داشته باشه. همون چی؟ حالتوی کرپسیونده با دستی راست میگیره تمام میشه میاد واقعا دست چپ خطا میشه میگپه با دستی راست میگیره با دستی چپ میبره این میگپه بله بله این افنده دی من راستی این میگپه این میگپه 300 як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд.
марамат ки ба савол ҷавоб медиҳад? аввазшо ҳабибуллозуда ҷавоб медиҳад. марамат муҳтарам ровӣ чунин ҷавоб медиҳад ки сигор мекашад. ба ҳамн дасти рост сигор мекашад ё ки як вариант дигар аст, мисол хӯрок мехӯрад. ба дасти рост хӯрок мехӯрад. хуб боз ҷа вариантҳо ҳастанд муҳтарам. яъне чӣ чиз метавонад боиси озурдагӣ боиси нороҳатии нафар бошад? ҳарчанд гуфтааст ки дасти рости сардори ту боз як варианти дига ҳам аст. Хуб. мо фикр кардем шояд ин тамоми ҳолатҳои омилҳои коррупсиониро дар назар дошта бошад. на аслан як чизи бисёр содда аст. яке шумо дури бад наравед, яке бисёр дури бад наравед. салом мекунем бисёр содда аст. ӯ мегӯяд ки салом мекунам муҳтарам ровӣ. ба дасти рости сардори вале зиқ асти мега бале мега ман дасти рости сардорум, леки сардор чӣ? дасти сардор мисол ба ягон мисол кори бад ё ки ягон амал ай дасти рости сардор ягон амале мисол иҷро намешавад ё амал мисол хеле наздик омадем. ҳолиам наздик омадем. яъне нокура аст. яъне нокура аст ё маъюб аст пластикия мисол муҳтарам. Ине ки дасташ платез аст. аз дасти уҳда дасти сунӣ аст. аз уҳда намебурад. дасти сунӣ аст. бале ҳамин ҷавоба қабул кунем? бале. хуб қабул аст ин ҷавоб ва бояд гӯем ки ҷавоби дуруст нест. ӯ мегӯяд ки бале ман дасти рости сардорам вале сардори мо чапдаст аст. тамом. мо пешакӣ гуфтем ки як латифа аст ва як чизе бояд шӯхиомез бояд бошад инҷо ва шумо хеле наздик омаден гирди ҳамин ҷавоб гардиш карден аммо ҷавоби дуруста пайдо карда натавонистем. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт аз як овозхон бо номунасаби Вера Брежнева мепурсанд ки барои хушбахтӣ яъне барои хушбахт будан чӣ намерасад ба шумо? ӯ як ҷавоби аҷоиб медиҳад. аз ӯ мепурсанд ки барои хушбахт будан ба шумо чӣ намерасад? ӯ як ҷавоби аҷоиб медиҳад ки онро бо як калима ифода кардан мумкин аст. марамат як дақиқа вақт фикр кунед. озхон будааст. шеър шеъре ки мисол байт шеър оҳангсоз нагуфт оҳангсоз шеър хайна бугум ин тамом гуфт шавҳар мисол аксарият шуш надорам медоне як ма фикрома талқиёт намекунем куй дофам қали кем бурдем зиндагӣ солим фарзанд оилаи зиндагӣ солим оилаи солим ба фикри ман бахт барои хушбахтӣ намбаш чӣ мерасад бахт мерасад тамом ҷавоби савол биром бахт ки боша оила ам бахт я саволи аҷоиб метаи савола кадом мераписти мега бахт ин савола любой кас савола хушбахт чӣ мега бахти савол мисол мега не ки ин савол элементари мисол ҳама ҷавобшон мега як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? аз он овозхон мепурсанд ки барои хушбахт будан ба шумо чӣ намерасад? хушбахтӣ намерасад. хушбахтӣ намерасад. бале хушбахтӣ ин ҷавоб метавонад бисёр ҷавоби аҷоиб бошад. хуб ҳамин ҷавоба қабул мекунем хушбахтӣ ва воқеан ҳам Вера Брежнева вақте аз ӯ мепурсанд ки ба шумо барои хушбахт буданатон чӣ намерасад, ӯ ҷавоби аҷоиб медиҳад. мегӯяд ки хушбахтӣ намерасад. воқеан як чизи ҷавоби сода вали мантиқӣ, яъне барои хушбахт буданатон чӣ намерасад? хушбахтӣ намерасад.
саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. мувофиқи яке аз қонунҳои бисёр қадимаи инглисӣ, вақте ки кӯдакон ба синни 14 солагӣ мерасиданд, махсусан писарон, онҳо бояд ки ҳатман ҳар рӯз 2 соат зери роҳбарии рӯҳонӣ ҳамин гуна варзишро анҷом бидиҳанд. ва воқеан ҳам ин як далели бисёр ҷолибам ҳаст. чӣ корро бояд анҷом диҳанд? Як намуди варзиш аст ва ҳоле ҳам бисёр машҳур аст. яъне ки ҳамон корро бояд анҷом дода метавонистанд. табиист ки вақте ки 14 сола мешуданд ба онҳо аспсавориро меомӯзонданд ва он намуди варзишро. яъне ки ҳамон корро бояд анҷом дода метавонистанд. ба хотире ки онҳо аскарони оянда ҳастанд, ба хотире ки онҳо дар муҳорибаҳо бояд иштирок кунанд, ба хотире ки бояд ҳифз кунанд марзу буми худро. ҳамин гуна як мувофиқи санадҳои ҳуқуқии қадима як тартиб буд ки кӯдакони инглис ба 14 солагӣ ки мерасиданд ҳатман зери назари ё зери роҳбарии рӯҳонӣ ҳамон корро бояд анҷом медоданд. аспсаворӣ ва кадом намуди варзиш. марамат, як дақиқа вақт фикр кунед. ман найза. зери роҳбарии рӯҳонӣ мегам خیلی منطقه اگر منطقه فکر کنیم زیر روبر روحانی مثل همه اگم کریستید نکن دبوله اصلا نمیدونم یوگا هستن کو دبوله اصلا دبوله اصلا یوگا نمیکنم این باید برای برای در جنگ ها مورد ها اشتراک میکنن همیش جنگ ها همیشه الیمیترش مثل که هم نیزش برای камунгулак айку михоад дроза чи стрела англия англия кадом номи спорт машҳур не дар қонуни пештарам леҳоз як қонуни пештарам боле аст роҳбари рӯҳонӣ дар боло аст шахмат ҳам мега шахматаи як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? мувофиқи қонунҳои инглисӣ ҳамун шахсоне ки ба синни 14 сола мерасиданд ба фикри дастаи мо ба ғайр аз аспсаворӣ боз шамшерзаниро яъне истифода мебурданд ё шамшерзанӣ ё найзазанӣ ё бо мақсад камонкашӣ хеле наздик омадаин. камонкаширо истифода мебурданд. кадом варианта интихоб мекунем? ба фикри дастаи мо ҳамун найзазанӣ ҳам ҳастаю камонварӣ. камонварӣ аст бисёртар масалан камонвариро ҳатман бояд метавонистанд. камонварӣ қабул аст ин ҷавоб. воқеан ҳам мувофиқи ин санадҳо шахсе ки ба 14 мерасид чанд корро бояд метавонист? аспсаворӣ, оббозӣ, шамшербозӣ ва камонварӣ. ҷавоб дуруст аст. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. миёни пойтахтҳои кишварҳои дунё ки дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ осеби зиёд диданд, мешавад ки ду пойтахта аввалтар аз ҳама номбар кард. яке манила ва пойтахти дуюмро шумо бояд пайдо кунед.
ки миёни ҳама пойтахтҳои кишварҳои дунё ва кишварҳое ки дар замони ҷанги дуюми ҷаҳонӣ осеби бештар диданд, мешавад ки аввалтар аз ҳама ду пойтахта ном гирифт. яке Манила ва дигаре кадом пойтахти аврупоӣ аст? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. италия италия кадидура италия балички во неки африко не хеле буде айсе ҷо задан африко германия қати италия союз небуданд италия буд манило италия хай шумо багам манило буде люксембург кадом шаҳр чида манила мақсадам токио ку ягон фикри гапати пешниҳод кунем ва куҷо будам давлат олмон боша баъда чӣ тақсим шид олмон баъда олмон чизм дорад пойтахташ берлин. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? шаҳри варшава пойтахти полша. шумо тахмин мекунед ки ин пойтахти полша аст. варшава аст ин. бале хуб, ман як муддат дар варшавам будам ва айнан ҳамин қиссаҳои замони ҷанги дуюми ҷаҳониро аммо роҳбалад барои мо нақл кард ва дар мавриди харобиҳо ва валангор шудани ин шаҳр қиссаҳои зиёда нақл кард ва шумоам агар ба саҳифаҳои таърих назар афканед дар мавриди полша умуман замине ки полша буда ва ҳудуде ки то замони ҷанги дуюми ҷаҳонӣ буда ва баъдтар маълумоти бисёр шавқовару ҷолиба пайдо мекунед. аммо ҷавоби он ки шумо гуфтен варшава ҷавоби комилан дуруст аст. вақиан бози инҷо ба охир мерасад, чун ҳисоби иштирокчиёни мо барномаи мо ба 6 расид ва ман ташаккур мегӯям аз шумо бачаҳо барои як бозии бисёр ҷолиб. ёдрас мешавам ки ин дастаном дошт фарзин ва умедворам ки бозиҳои дигар бозам ҷолибтар хоҳад буд. ба муаллифони саволҳо самимона изҳори сипос. шумо дар экранҳои худ почтаи моро мебинед ва мо тариқи почтаи электронӣ саволҳои шуморо интизорем. ҷавобро бинависед, камакак маълумотро дар ихтиёри мо гузоред, пайванд, лангар ё силкаҳоро дар ихтиёри мо гузоред, то мо саволҳои шуморо санҷида тавонем ва онҳо албатта дар нашрҳои дигар истифода мешаванд. Субҳон Ҷалилов будам. То барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.